салом дӯстон, шумо голи Роналдоро бо усули пӯшнокӣ орзу доштед ки бори дигар бинед. Қариб монда буд, аммо зарбаи ӯ дар бозии дӯстона ки чанд лаҳза пеш тамом шуд, камакак хато рафт. Криш қариб овард, аммо гол назад. Ба истилол чересибияи беҳтарин дар иҷрои Роналдо. Соли гузашта ин бозӣ ба шоу табдил ёфт. Як голи Месси, ду голи Роналдо, ҳамаи мо инро дар хотир дорем. Ин бозӣ бидуни гол хотима ёфта бошад ҳам, мо як-ду гапи гуфтанӣ дар борааш дорем. Як лайк қиматбои худро гузоред ва то охир моро тамошо кунед. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ ба наздикӣ бармегардад, аммо айни замон моро бозиҳои рафиқона интизор аст. Бавария кӯшиш мекунад қасдии худро аз Манчестер Сити бигирад барои мағлубият дар Лигаи Чемпионҳо. Интер Майами бо сарварии Лионел Месси кӯшиш мекунанд дар рақобат бо Атланта Юнайтед дуюмин ғолибияти худро ба даст оранд. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Акнун Месси дигар дар дастаи ПСЖ нест. Шояд ба Роналдо ин хабарро нарасонда буданд ки худро дар ин бозии рафиқона ҳаматарафа нишон дод. Саҳифаҳои нашрияҳои Паго бо сарлавҳаҳои Айр Криштиано хоҳад баромад. Яке мегӯяд ки ӯ аз Месси беҳтар асту дигаре мегӯяд ки ӯ танҳо дар бозиҳои рафиқона гол мезанад. Аммо ҳақиқати ҳол ин бошад ки мардак дар синни 37-солагӣ класс нишон дода истодааст. Ӯ ва Месси то ҳол вирди забонҳо ҳастанд, аммо меросхӯри тоҷҷонҳо Килиан Мбаппе дар ин рақобат набуд. Тавре аз медонед ӯро ба фурӯш мондан ва Мбаппе дар бозиҳои пеш аз мавсимӣ иштирок нахоҳад кард. Асенсио бозингари нави ПСЖ аллакай бозии дуввуми худро дар ҳаёти ПСЖ гузаронд. Бозии якум бар зидди Гаур буд. Роналдои голзан дар бозиҳои рафиқона зидди Бенфика ва Селта гол назад, аммо бо ин голаш метавонед аз ҳамаи мухлисони худ узр пурсад ва танқидкунандаҳоро хаб гардонд. Вале тираш хок хӯрд. Ба ҳар ҳол ин ягона лаҳзаи хотирмони бозӣ буд ки голҳои таърихии Криштианоро ба хотир овард. худи рақобат 0-0 тамом шуд. Месси ба Амрико рафт, Мбапперо нагирифтанд, Неймар ба майдон наомад. Роналдо пир шудааст ки бояд гол мезад. Албатта ҳеҷ кас. Куҷо шуд соли гузашта ва ҳисоби 5-4. Арабҳо ба Антуан Гризман ҳам чашм духтанд. Бозингари дастаи Атлетико нав рақами ҳафти худро баргардонду акнун метавонад боз ба ягон нафари дигар онро диҳад. То ин дам таҳти ин рақам Жоао Феликс бозӣ мекард. Пеш аз ӯ бошад, Гризман то рафтан ба Барса ин рақамро дошт. Дастаи Ал-Ҳилол мехоҳад Гризманро аз шаҳри Мадрид ба Арабистони Саудӣ барад. Онҳо аллакай корро дар ин самт оғоз кардаанд. Худи футболбоз дар ин бора то ҳол ҳеҷ чиз нагуфтааст, вале бо эҳтимоли ғолиб Гризи зидди ин гузариш аст. Бале, ӯ дар Арабистон пули зиёд кор мекунад. Тибқи хабарҳо Ал-Ҳилол мехоҳад дар як сол ба Гризман 40 миллион евро маош бидиҳад. Ин албатта 700 миллиони Мбаппе нестанд, аммо ба ҳар сурат хеле бештар аз маоши дар Атлетико доштаи ӯ аст. Баъд аз баргаштани Гризи ба Мадрид ва алахусус пас аз он ки Атлетико шартномаи ӯро пурра аз Барселона харид, ин футболбоз ба ҳолати қаблии худ баргашт. ӯ дар нимаи дуввуми мавсим яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳон буд. Ба иқрори баъзеҳо, Гризман ҳатто беҳтарин бозингари ҷоми ҷаҳон аст. худи Антуан борҳо иқрор шуд ки дар Атлетико хушбахт мебошад ва ин ҷо хонаи ӯст, аммо то рафтан ба Барселона ҳам чунин суханҳо буданд. Акнун варианти Ал-Ҳилол пайдо шудааст ки ба бозингарон маоши бузургтарин ваъда медиҳанд. умуман гузаришҳо ба Арабистон ва мондан дар Аврупо ба масъалаи мушкил барои футболбозон табдил ёфтааст. Агар дар мисоли Гризман мо масъаларо баҳо диҳем, ӯ метавонад дар Атлетико истад ва аз садои гимни Лигаи Чемпионҳо лаззат барад. аз ҷониби дигар, ӯ ба Арабистон рафта метавонад барои худ иҷроиши зиндаи ин гимнро аз ҷониби оркестри Берлин фармоиш диҳад. бар зами ин чифирин боз Хеппи Бюрфдер месарояд. кадомаш беҳтар? ин акнун аз ҳар бозингар ва интихоби ӯ вобастагӣ дорад. аз хабарҳои охир чунон менамояд ки Гризман бозӣ кардан дар Аврупоро интихоб хоҳад кард. ин қарори дуруст хоҳад буд ё ин ки не, мо қазоват нахоҳем кард. Дастаи Бавария яке аз нимҳиматгарони худ Марсел Забицеро ба сафи душмани худ Боруссия Дормунд фурохт. Футболбози австриягӣ қаблан дар сафи мюнхениҳо бозӣ мекард ва футболбози ояндадор гуфта мешуд. Ва аммо дар Бавария ин бозингар ба нафари худӣ табдил наёфт. Нимаи дуввуми мавсими гузаштаро Марсел дар дастаи Манчестер Юнайтед гузаронд. Ин ҷо ӯ дар аренда қарор дошт. дар сафи манкунянҳо ҳам нимҳиматгари австриягӣ дар бозиҳои асосӣ ба майдон наомад. Тенхаг ӯро дар мусобиқаҳои дуввумдараҷа ва бозиҳои на он қадар муҳим ба кор мебурд.
Боруссия Дормунд барои ин футболбоз ба хазинаи дастаи Мюнхен 19 миллион евро пардохт кард. Инҷо бонусҳо ҳам ҳисоб карда мешаванд. Давоми чанд соли охир аллакай бозингари думи номдор аз дастаи Бавария ба Боруссия фиристода мешавад. Аввал Николас Дюле буд ва акнун Марсел Забицер. чунон менамояд ки ба дастаи Бавария рақобат кардан дар Бундеслига чунон бемаъно шудааст ки онҳо рақибони худро сахттар мекунанд то каме рақобатпазирӣ эҳсос шавад. шумо ҳайрон нашавед, дар футболи бузург ин ҳодисаҳо рӯй дода истодаанд. дар баъзе ҳолатҳо як даста сафи рақиби худро дидау дониста қавӣ мекунад то чемпионшавӣ мушкилтар бошад. рақобатпазирии дастаро қавитар мекунад ва ин ба он мерасонад ки тим метавонад дар мусобиқаҳои фароқоравӣ муваффақ шавад. тобистони гузашта хабаре буд ки Барса Холландро хариданӣ аст ва президенти Реал Флорентино Перес дар ҳақиқат ҳам дар ин кор ба Каталониё кӯмак карданӣ буд. Милан бозингари навро бо нархи дастрас гирифт. ин навбат расонириҳо Самуэл Чуквезаро аз дастаи Виллареал бо нархи 28 миллион евро ба даст оварданд. 20 миллионро миланиҳо тоза ба дастаи испанӣ пардохт карда, 8 миллиони дигар ҳамчун бонусҳо дода мешаванд. Чуквеза 24 сол дорад ва бозингари дорои суръати баланду техникаи олӣ ба ҳисоб меравад. хотиратон бошад, Реал Мадрид ва Барселона ҳам дар оғози равзанаи трансферӣ ба ин бозингар таваҷҷӯҳ доштанд. Виллареал аз дастаи испанӣ нархи баландро талаб карда буд. онҷо гап сари 50-60 миллион мерафт, аммо баъд дастаи итолиёвӣ бошад, ин футболбоз танҳо бо нархи 28 миллион евро фурӯхта шуд. ҳангоме ки дастаҳои бузург ба суроғи як футболбоз мераванд, тарафи фурӯшанда ҳамеша нархи баланд мегӯяд. агар як бозингар дар ҳақиқат барои дастаҳои бузург дар кор бошад, пули калон барои ӯ сарф мешавад. Чуквеза бештар дар канори рости ҳамла бозӣ мекунад. дар ин мавқеъ Милан аллакай пули шишро ҳам овардааст. чун Пиоли ишора кард ки дар мавсими навбатӣ бо тарҳи 4-3-3 бозӣ мекунад, ин ду бозингар шояд вақтро баробар ба ҳам тақсим кунанд ва ё касе дар рақобатпазирии худро беҳтар нишон диҳад, ҳамон дар ҳайати асосӣ хоҳад буд. ба ҳамин тамом боридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.